салом алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, шахсияте ки доимо Савдо ТВ-ро тамошо мекунед. Имрӯз числа 28 августи соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон 13 дона хона фақат аз шаҳри Душанбе. Медонед бачаҳо, нарх наво фақат аз Душанбе. Одамое ки аз Душанбе хоҳиши хонахарӣ доранд, шахсиятое ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои фурӯши Душанбе, квартираҳои фурӯши Душанбе, хонаҳои назди ҳавлигии Душанберо доранд, пас видеоро тамошо кунед. Бовар дорам хонаҳо маъқултон мешавад. Барои реклама рақамҳоро мегзорам. Хона, замин, мошин, квартира чизе боша, дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед. Дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, комментария кунед, чанд квадрат, чанд сотих, чанд этажа дар корай, фақат таги комментария. Навори хонаҳои Душанбе номи видео навора сар мекунем. Дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доранд, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. Тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд, мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Савдо ТВ занг занед. Борои шумо аз 100 миллион зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон баранд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. Ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. Беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯши имрӯзамон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира, 8 этаж, дуҳуҷрагаи 46 квадратни метр. Анаи квартира бачаҳо азиз дар пеши Парчам, шаҳри Душанбе. Ёкин шаҳри Душанбе пеши Парчам аст ку Сафина, ноҳияи Рӯдакӣ, 8 этаж, доми 10 этажа, лифт дора, дом буд шидагияй, мардум ремонт кардестиян, савдои хуб дора бо 234 000 сомон. Фақат нафарои серьёзни аз номи Савдо ТВ занг бизанем бачаҳо. 46 квадратаи дар ҷои обод ки бо нархи 234 000 сомонӣ. Лайкора монен дӯстон, дар канал обуна шен, хонаҳотона рафта навор кунем, бо беҳтарин мешавад. қонуну қоидаш қатӣ, яъне ки пешкаши харидоро мекунем. Мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Ҳамин як дона хонаи Ҳисора навор мекунем, далши мерем хонаҳои Душанбе. Хонаи назди ҳавлигӣ срочно равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, 2,4 сотих замин ва дорои 2 ҳуҷра. Нархи зур, беҳтарин нарх 131 000 сомонӣ. Боз муомилаи соз дора, калидор, баня дора, об свет дора, наздикиша мактаб дора, аптека дора, ҳуҷҷатҳо боша ҳама 100%. ҳай фақат серьёзни шахсиятҳо, эй мардуми хонахар, аз номи Савдо ТВ зангмон бизанен, занготона интизорем. дӯстони азиз, видео чӣ хелай? Лайкора монен, дар канал обуна шен, фикротона комментария кунен. ҳамин Савдо ТВ дар системаи фурӯши хонаҳо кору фаъолият мекунад. хонаҳоро роҳӣ мекунанд, хонаҳоро савдо мекунем, хонаҳоро қабул мекунем, бари шахсиятҳои хонахар пешкаш мекунем бачаҳо азиз. фақат вазифаи мо эълон кардан, ӯ тарафаш кори шумову харидору савдогар. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе назди коллеҷи тиббии гардиши Ленинград, гардиши фабрика Ленинград. дуҳуҷрага ки масоҳати 43 квадратни метра ташкил метиҳад, дар ошиёнаи сеюм аз 8 ошиёна иборат буда, бино мега 8 ошиёна. ҳай хона дар сеюм ошиёна қарор дорад. бинои навсохт ки масоҳати 43 квадрат, нарх 450 000 сомонӣ. тамос тариқи рақамҳои дастӣ WhatsApp мегзорам, аз номи Савдо ТВ занг занед. таъмири нави замонавӣ, об свети доимӣ, ҳуҷҷатҳо тайёр бо ҳама чизу чора савдо мешавад, ғайр аз курпачаҳо. иношам мегиранд назди коллеҷи тиббии гардиши Ленинград фабрика
پهلوی بیمارخانه کیرمرزی میگه. همینجا قرار داشته است. خلاص بچه‌ها زنگ بزنید پرسین 450,000. میگذاریم به چهارمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی روان کردن که در شهر دوشنبه در ناحیه رودکی لبی راهی کلان تماشا کسین. باور کنین هر یک خانه های روی میکنن، اینا با باوری روی میکنن که سودا و انشالله با دستگیری پتشکو خانه ها را سودا میکنن. البته که خانه ها را مجبور نیوخی، اما آدمایی که خانه خرس اویاده چی پیشکش میکنه بچه عزیز. خب دو خانگاه 68 کوادرات در پنجم اتاج نرخ 360,000. اینا مردمی محله هم از زندگی داره بچه عزیز که باز معامله داره. واتساپشان 9056 اخیرش. خانه در سنتری لنسکی رایون بازاری زفر 200 متر دورای میگه. دومی ده آشیانه خانه در پنجم آشیانه قرار داره. لیفت کار میکنه، اپسویت داره. خانه حالتی کروبکای باشد. در نزدیکیش مکتب، بالنیسه، بازار، لیتسه، پارک، مکتب همه چیز خلاص داره. مرمت از نومی سعود تیوی همراه صاحب ملک چخ کنین. بچه‌ها عزیز همین نورده حوزی لایک مونین. همین نوروی ما را امکانیت یافته لایک مونین. در کانال ما ابونه شین. خانه هاتون فقط روی کنین. سعود تیوی فقط رکلام گذاری میکنه. انشالله حرکت میکنیم که خانه هاتون سعود کلا بدین. اگر رفته از پیش نور کنیم این خیلی با قانون و قاعده‌اش خاطی میشه و رکلامای پروفسیونال نی بچه عزیز. و هم خاطر فکراتون تگی کامنتاری بیان کنین. ما از روی کامنت شما کار میکنیم. میگذاریم با پنجمین خانه فروشی نزدی حولگی. خانه نزدی حولگی روان کردن که در ناحیه رودکی جماعت گلستان دهه سنگتودا در 9 کیلومتر حضرت مولانا. 2 اتاژه دارای 5 در خانه 3 از 15 سوتیق زمین که با ارزش 850,000 سومانی. کاتج بینین چخیل زوری بد کلیداری کلان خانه های یورا ریمونت 850,000 سادو دارم. یکم اتاژ 2 خانه با ریمونت، دوم اتاژ 3 خانه حمام نیز داره، ریمونت نداره میگه. اینچونین در پایان حولی مگه مقصد خانه ها و ریمنکن هستن. 3 خانه کخنی حمام داره با تعمیر پیشنه، آب پستانی سوید نیز همی خیل، مکتب، مسجد، پلیگانی که همش هسته. زنگ زد پرسین. میگذاریم به ششمین خانه فروشی نزدی حولگی. خانه نزدی حولگی روان کردن که در ناحیه رودکی جماعت دهاتی 4 کارون دهه مهرآباد بچه عزیز. گوش کسین دهه مهرآباد جماعت دهاتی 4 کارون ناحیه رودکی. 2 در خانه با ویرانتش 8 سوتیق زمین نرخ 450,000 سومان که باز معامله اساس داره. از نومی سعود تیوی رقم‌های دستی واتساپ میگذاریم. بدیلی پر میتونین مراجعت بکنین بچه عزیز. دالشی آدرس را گوش میکنین. خانه در رودکی گرد و اطراف محکمش همش محکم کردگی. خانه کروبکا میباشد. سوید داره، همسایه ها زندگی کدستیان به نزدیکی او میشوه. خانه 2 تا دروازه داره. خب ویران داره، پدوال، کخنی، بانیا، حاجتخانه داره. خانه ها یک تاش 480 به 280، دیومش 570 به 280. خب دهه کلون میگه. مغازین، مکتب نزدیکای نرخ 450,000 سومان که با سعودای سوز داره. از نومی سعود تیوی زنگ زد خانه را سعودا بکنه بچه عزیز. سعود تیوی سعودا میکنه. میگذاریم به هفتمین خانه فروشی. خانه نزدی حولگی روان کردن که فقط علیشی این خانه در رودکی دهه بلو شهر قرار داره. 6 در خانه داره، 4 تا تیغ زمین داره، حجت داره، آبسویت داره، واتساپ داره. زنگ زد پرسون شین 89 58 اخیرش اولش 908. خانه در نزدیکیش مکتب، مغازین، بالنیسه برای کلونه 100 متر راه مسافت داره. خانه ایواز می شود با 3 خانگاه در دوشنبه طرف 9 کیلومتر. آدمانی که سریوز نی علیش کردن وریان دارن اینا همین شخصیت قطعی میتونن مراجعه بکنن. نشاطی خرید کردن هم یک پرسون شن شاید مثال یگان نرخ دمونده سودا کنن، نه که هیچی نشاطی بسوم فروشی چی قید نکردن. فقط خونه را نامش علیشی هشکا شیدگی بچه عزیز.
мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон азиз. Квартираи фурӯшӣ арзонак. Як ҳуҷрага квартира 8 этаж 46 квадратный метр. ин квартира дар ноҳияи Фирдавсияй. ноҳияи Фирдавсӣ бошад дар шаҳри Душанбе. хуб нарх бошад 235,000 сомоне ки боз арзон карда мешавад. рақамҳои 32 ахири номерои соҳиби мулк. доми беҳтарин. хуб срочна ноҳияи Фирдавсӣ назди Корвон алиш намешавад. пули нақд 235,000 сомонӣ. бародари азиз, фикротона комментария кунед. аз куҷо то чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж хона дар кор комментария кунед. комментҳои шуморо не толка Саудо ТВ, балки ҳама одамои хонафурӯша ҳам мехонанд. через комментария ҳам савдо мешавад азиз. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дуюм этаж 27 квадратный метр. анаи квартира 165,000 сомонӣ. албатта дар 165,000 сомон метонен 27 квадрат бихарен. як ҳуҷрага 27 квадрат дуюм этажа якум соколи нест. дар дуюм этаж 165,000 сом. хона монтаж шкатур дар тиреза главни кардагӣ. занг занен мефаҳмонам ҳамаша дар наздикии мактаб, садик, бозор, магазин, масҷид қарор дорад. 165,000 сомонӣ. чӣ хел зӯра, чӣ хел арзона мегиренда, далши ремонтш мекуненда, баъд худо хоҳад зиндагиро сар мекунем. як ҳуҷрагаи калони хушрӯ мешавад, чунки ду ҳуҷрагаш 56 квадрат шавад, агар ду хонаи фасон мешавад. бози 45 квадрат хона кесан. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. дома бинед чӣ қадр зӯра, мегӯи ҳайкалтарӯшка аган. як ҳуҷрага квартира дуюм этаж 35 квадрат метр. анаи 35 квадрата ду хонаи майда камкуне мешавад, не ки як хонаи зал мешавад. гравзавод дар шаҳри Душанбе 280,000 сомон нарх. як комната хона мега 35 қариб 40 квадрат бо балконаш, яъне ки балкон 5 квадрат, хона 35 квадрат, доми 7 этажа дуюм этаж қарор дорад, белифт. хонара ба ҳама чизу чорааш мефурӯшем, таъмири хуб кардагем. хона дар ҷои хуб қарор дорад ва этажи хубай. дуюм этаж. адрес поёни Корвон, маҳаллаи Гравзавод, 280 савдои соз дорад. дома бинед, нигоҳ кунед, ранги мегӯяй истоғони фил кардан шавад. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ ҳастае ки яъне ки ҳамеша эълон мекунем, далши дигароша хитон пирсен, фақат аз номи Саудо ТВ пирсен. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира, и проекташ фақат инро бача азиз. 6 этаж 58 квадратный метр. дар назди бозори Сафина, ноҳияи Рӯдакӣ 260,058 квадрат меган. мошин қабул мекунем, кредита метем, лифтҳои замонавӣ мешавад. маркази ноҳияи Рӯдакӣ пушти бозори Сафина, ҷои хубай. сохтмон аз котлаван рафтестай мега бача азиз. фақат ки сохтмонмон дар котлаван қарор дорад. далши барои яъне ки тайёр шуданаш ягон 2 сол шояд вақта бигира. хулас худотун дар ватсапшон 5385 занг занен, кредит мешава, алишам мешава, мошинам қабул мекунам. мегзарем ба 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 59 квадратный метр. ин квартира дар 19 этаж, ду ҳуҷрага дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 350,000 сум нархаш. Сино Душанбе, ду ҳуҷрагаи 59 квадрата, 19 этаж. гӯш кунен мо чӣ мегӯм. фақат хушрӯ гӯш кунен, ранги афсона нақлаш мекунам. хона мега ду ҳуҷрага, доми бексабураи мастерок. доми бексабур. ҳозирашта лифт надора. 19 этажа қарор дорад, лифт надора бача азиз. хай бо худотон фикр кунед, маъқул шава агар бихаренаш. ҳамин нарх чӣ хел шид?
ба фикри шуморо арзанда ҳаст ё не 350,059 квадрат метр. Лайкора монен, поделитсаву, подписатсаву, комментарияра фаромӯш накунем бачаҳоча. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дуҳуҷрага масоҳати 3 сотих замин дар назди коллеҷи тиббии ноҳияи Рӯдакии шаҳри Душанбеи Сентр қарор дорад. срочна савдо мешавад. Аз канали Савдо ТВ занг занед, савдои соз мешавад. дар назди коллеҷи тиббии хона дар Рӯдакӣ қарор дорад. хона аз 3 сотих замин иборат буда, ду дар хона кухнӣ калидор дорад. хуб дар дарунаш ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. дигар маълумотҳои бештар тариқи рақамҳои WhatsApp ки ахираш 5603 метавонед муроҷиат кунед. бачаҳо аз нигоҳ кунед, акаҳо, додаро, апо, хоҳаро, ҳама каса 1 2 3 наворда лайк мемонем, баъди лайк мондан комментария мекунем, баъди комментария подписатсия мекунем. ҳамаи Савдо ТВ-ра 50700 одам бовар када подписатсия кадай. худо хоҳад наворомон наворои ҷолиб бачаҳо зиндаву сарбаланд бошед.